Салом алейкум, бонувони ҳунарманд. Мехостам имрӯз боз як бори дигар ба шумо чӣ тавр кокеткаро бо қад часпонданашро фаҳмонам. Дар комментариҳои ман нависонданд, ки ҳамин қадро чӣ хел мечаспонем. Мана кокеткаро ман тайёр кардам. Ҳама тарафаш тайёр. Мана пуштакаш. Ана барои анамиҷаро ёфтан аз боло туғрӣ мемонему манамиҷаро чен мекунем. Манамиҷаро чен мекунем. Инҷаи мо ровно 9. Леки мо 9 намебурем. Барои ки пеши бар куртаро мебардорад, калта мешавад. Барои он қа камтар зиёдтӣ монда 1 сантиметр 8 пешашро мекобем ва аз пуштам 1 сантиметр мекобем. Ва барои он ки пешак анахе кулула биёяд хушрӯ қадро часпондан ва онро бо анамин сантиметр оҳанакаш ровно 1 сантиметр монда манамихел анамихел карда онро кашидам. Аз тарафи пуштакам ҳамхел баъзан хел давом монда онро мекашам манамхел. Ана қадро ки тайёр кардем, ан ду тарафашро духтем ва қади поёни куртаро ҳам духтем. Ана тайёр карда, ҳамаш тайёр. Онро ду қадам мекунем, 4 қадам. Ана аввал ду қад мекунем, баъд мана хел чорта мешавад. Ана дута, ана дута. Онҳоро болои ҳам монда, ана хел хушрӯяк карда. Ай ҳамин ҷо, инҷа ҳоз ман буридам аллакай, мана хел чор материал ҳаст ку, ай ҳаминҷа то инҷа 6. Барои занҳои камакак агар пеши барашон калон бошад 7 мемонем ва барои камакак ҳаҷмаш бо майдатар бошад 6 ва ба он духтаракое ки бо ёштар асту бо нозуктару маҳинтар ҳастанд инҷаро 5 мемонем. Инҷаро мо 6 мондем ва аз инҷо ба инҷоам 7 монда ҳамино нимкулула буридам. Анаку инро ана тавр кушода байнашро бо байн туғрӣ карда ман шуморо нишон медиҳам. Хел мана ин хел бо намин тавр болои ҳам гузошта мана гирдамо байн мемонад, мана дарзи байн ва ин тарафаш мана бо ин болои ҳам ду қадам мекунему. Аз ҳамин ҷо сантиметру монда 8 сантиметр чен карда онро ана хел ним кулула чӣ хеле ки пешакатон ҳаст мебурем ва ихе бо набуред. Ана ихел омада оста анҷа буроед. Полукружочек. Пуштакро ҳам ҳамихел мемонемо болои ҳам 1 сантиметр анамиҷа монда, 1, 1.5 анамихел ним кулла карда оста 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 омада анинҷада мебуроем. Ана инро ҳам ман буридам. Ана ҷош ба истодааст, мегирамша. Аз сабабе ки нигино бисёр бад халал мерасонад, камака каҷала омадасту, чӣ гап надорад. Нигинҳоро тоза карда 2 сантиметрашро ду қатор сборка медавонему онро кашта динҷак мекунем. Ҳатман байнашро меёбед. Пуштакро ҳам ҳамхел байнашро меёбед. Тамом. Бо нофаҳмоӣ бошад, марҳамат дар комментариҳо нависонед, ман боз ба шумо ҷавоб медиҳам.